якчанд рӯз пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе паҳн шуд, ки дар он як шаҳрванди Тоҷикистон, ки дар шаҳри Хабаровск соҳиби ошхона мебошад, дар бораи ҳодисаи рухдода нақл мекунад. ба гуфтаи ӯро бисёре аз тоҷикони муқими Хабаровск мешиносанд, зеро ба ҳамватанони худ, ки коргарони оддӣ ҳастанд, ёрӣ мерасонад. рӯзи ҳодиса тақрибан соати 7 субҳ кормандони ФСБ, ки зиёда аз 10 нафар буданд, ба ошхонаи ӯ ворид шуда бо баҳонаи ҷустуҷӯи як террорист, ки шаҳрванди Тоҷикистон будааст, ҳамаро таҳти тафтиш қарор доданд. онҳо номи шахси мавриди ҷустуҷӯро пурсиданд ва соҳиби ошхона тасдиқ кардааст, ки ӯро мешиносад ва ӯ баъзан ба ошхона меомад. пас аз тафтиши ҳамаи ҳуҷҷатҳо ва надидани каси шубҳанок, аксари кормандони ФСБ ҷойро тарк карданд, аммо 3 нафар боқӣ монда ба соҳиби ошхона пешниҳод карданд, ки агар ӯ иқрор шавад, ки шахси мавриди ҷустуҷӯро мешинохт ва аз фаъолияти ӯ дар гурӯҳҳои террористӣ огоҳ буд, пас танҳо ҷарима хоҳад шуд. агар инро рад кунад, ӯро бо зӯри зиндонӣ хоҳанд кард. Акума уговор касот ки ман навистум ки бай террорист буду, ман медонистум аш унҷо карагаштуму я жилею ҳеч туман мекард одама барои вай бо як боре мегум бародаро касе ки видео мебина илтимос тақсим кунед ки чӣ хеле ФСБ дар Россия дақи мо тоҷико беспредели карсодиранд. вақтҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ иттилооте паҳн мешаванд, ки гӯё ФСБи Русия гурӯҳҳои террористиро, ки шаҳрвандони Тоҷикистон мебошанд, безарар мегардонад, вале дар баъзе аз ин боздоштҳо ҳолатҳои нофаҳмо вуҷуд доранд. аз ҷумла рӯи кушташудагон ҳамеша пинҳон карда мешавад, ки ин боиси пайдо шудани шубҳаҳо дар байни мардум мегардад. бисёре аз шаҳрвандони Тоҷикистон бар ин назаранд, ки чунин амалҳои ФСБ бештар ба тӯҳмат алайҳи тоҷикон монанданд ва метавонад барои ҳадафҳои муайяни худи мақомоти Русия истифода шаванд.